салом алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ. Савол шуд ки правои Америка барои мошинои сабукрав чанд сум аст? Шумо ба буҷаи давлат $35 ҳамагӣ мегузаронед, баъдан меравед ба споридани санҷиш, ҳам назарӣ, ҳам баъдан амалӣ. Ин як тараф шуд, ина ки гирифтед. Агар шумо хостед ки бо далнабойшик шавед, тракист шавед барои мошинои боркаш камаз, дар баробари ин барои мошинои боркаш, барои тракист шудан боз чанд суми дига барои праваша гирифтан сарф мешавад. Ман вақте мактабша хондам, ҳамагӣ барои ман $2700 сарф шуд. имрӯз бошад аллакай боз $300 дига зиёд шуда $3000 аст. Боз як хабари дига ҳаст ки баъди 7 феврал 2 баробари дига зиёд мешавад. Яъне тақрибан аз рӯи шуниди ман, аз рӯи гуфти ҳам муаллимое ки дар ҳамун барои CDL, барои трак дарс метиҳанд, $9000 гуфтанд, аммо ин маълумоти мушаххас нест. Ва мактаб ҳам ҷиддитар мешавад, муҳлатишам аз 2 моҳ то 3 моҳа тӯл мекашад. Ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки мехоҳад ки касое ки дар Амрико ҳастанду вале права нагирифтанд, ҳатман равед, тестша супоред, чун баъди 7 феврал баъзе қонунҳо нав қабул карда мешавад.